арчаҳо ба майдони парчам ва нишони давлатӣ дар ноҳияи Балҷувон аз хориҷ оварда шудааст. ин майдонро як соли пеш президенти кишвар бозкушоӣ карда буд. мақомот барои хушк нашудани арчаҳо аз тамоми васила кор гирифтаанд. ҳамаи арчаҳо ба матои сафед пӯшонда шудааст. дар ҳукумати маҳаллӣ мегӯянд ки ин таҷрибаро берун аз кишвар омӯхтаанд. матои сафед дарахтони гаронро аз нурҳои офтоб ва хушкидан эмин нигоҳ медорад. агар шумо аҳамият дода бошед, ин арчаҳо арчаҳои оддӣ нест. ин арчаҳо дигар ҷо овардагӣ ҳастем. ино гармӣ зиёда тоқатфарсон нест. мо ба ҳамин хотир мо дар ин ҷо махсус мутахассисон дорем ки ҳамонро нигоҳ бинависем. вале бо вуҷуди ҳамаи ин кӯшишҳо бархе аз арчаҳо доранд хушк мешаванд. ин майдон аз майдонҳои шаҳру навоҳии минтақа бо сабзкорияш фарқ мекунад. дар аксари шаҳру навоҳӣ баъди ифтитоҳи майдонҳо дарахтон хушк ва як қисматаш корношоя мешаванд. чунин ҳолат дар Муъминобод, Ховалинг ва шаҳри Кӯлоб рух дода буд. аммо дар Балҷувон мегӯянд ки онҳо барои сабз нигоҳ кардани майдон дар тобистони тафсони имсола обдиҳиро дареғ надоштанд. дар ҳақиқат як мутахассис дорем, ҳаминҷо кор мекунад, нигоҳбон мекунем. барои ҳамин мо ҳатто шабҳо ҳатто сомандои дастгоҳи марказии ноҳия барои обозизор гузоркунӣ бегона мебаромаданд. ҳама каса арчаҳоро вақте хокборӣ шумо дидед тули як ҳафта хариб шуд. ана ҳамин арчаҳои дагара мо шабона мешушем. Балҷувон ноҳияи кӯҳист ва ҳар як хонадон чорпо дорад. Мологов ҳам бо дидани сабза ба ин тараф меояд. чандин нафар ҳам дар ин ҷо гуфтанд ки майдон посбон надорад, аммо мақомот инро рад карданд. ноҳияи Балҷувон дар ҷануби Тоҷикистон ҷойгир буда 40 000 аҳолӣ дорад. 10 сол ба ин тараф дар ин ноҳияи кӯҳӣ босозиҳо мушоҳида мешавад. мақомот мегӯяд ки барои хуб нигоҳ кардани он аз хориҷ ҳам таҷриба мегиранд.